дар Тоҷикистон мехоҳанд муҳтавои видеоҳои блогерони тоҷикро дар YouTube таҳти назорат бигиранд. Идораи давлатии Тоҷикфилм бо унвони маъмурияти шабакаи YouTube нома навишта дархост кардааст ки бемувофиқа бо онҳо видеоҳои блогерони тоҷикро нашр накунанд. Шабакаи YouTube дар Тоҷикистон идораи худро надорад ва маъмурони Тоҷикфилм ба дафтари YouTube дар Казоқистон ва Русия нома навиштанд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба омӯзиши ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло, салом. Чаро Тоҷикфилм ба YouTube нома навиштааст? Яъне фаъолияти блогерон ба маъмурони ин идора писанд нест? Салом Шаҳло. Масъулони Тоҷикфилм мегӯянд видеоҳое ки блогерҳо нашр мекунанд аз ҷиҳати касбӣ хеле паст аст ва гоҳо аз муҳтавои видеоҳои бархе аз блогерҳо шармашон меояд. Бар илова масъулони Тоҷикфилм таъкид доранд ки мувофиқи қонунгузории кишвар барои истеҳсол ва нашри маводи аудиовизуалӣ, яъне видеороликҳо таҳиягарон бояд иҷозатнома бигиранд. Вале беш аз ҳама муҳтавои видеоҳои блогерон дар YouTube Тоҷикфилмро нигарон кардааст. Муҳтавои ҳамон чиё набояд мо бинем охид баъзан ша мехони шарм мекунӣ худат ҳам медоне ки хел аз ютубҳои дигар республика давлат ҳам мебини истироҳат мекунӣ ай мо тамоман калхоз шудагӣ рафтагӣ. Бинобар ин масъулони Тоҷикфилм ба навиштани нома аз YouTube хостанд баъзе аз маводи блогерҳоро бе иҷозати онҳо нашр накунанд. Хуб, Абдулло, блогерҳои тоҷик дар чӣ маврид бештар мегӯянд ва видео нашр мекунанд ки нигаронии Тоҷикфилмро ба бор овардааст ва худи блогерҳо ба ин иқдоми Тоҷикфилм чӣ назар доранд? Шало, мавзӯъҳое ки блогерони тоҷик даст мезананд гуногун аст, аз нархи мошин гирифта то нархи гӯсфанд ва хонаҳои фурӯшӣ дар Тоҷикистон. Инчунин блогерҳое низ ҳастанд ки дар бораи табиати кишвар барнома омода мекунанд ва навидҳои охиринро аз олами шоу-бизнес баррасӣ мекунанд. Ҷанҷолҳои лафзӣ ва баҳси байни блогерҳо бахши дигаре аз кори онҳост. Дар баробари ин вақтҳои охир видеоҳое ба мисли зани шавҳардорро ҳангоми зино қабиданд, келинро бо марди бегона ёфтанд низ дар саҳифаҳои видеоблогерҳо зиёд шудааст ки мақомотро бештар нигарон кардааст. Аммо худи блогерон мегӯянд онҳо чизеро сабту нашр мекунанд ки бештар ба худ ва муштарионашон писанд аст ва албатта онҳо ҳозир нестанд ки қабл аз нашр ҳар видеоро ба маъмурони Тоҷикфилм нишон бидиҳанд. Хуб, ташаккур Абдулло барои суҳбат. Ман ёдовар мешавам ки ҳоло дар YouTube садҳо ҷавони тоҷик саҳифаҳои худро доранд ва пайваста дар он ҷо видео нашр намуда бинандагонро беис ба обуна шудану ба саҳифаи худ лайк гузоштан ташвиқ мекунам. Саҳифае ки дар YouTube беш аз 1000 обуначӣ ва дар як соли охир тамошобинон видеоҳои ӯро на кам аз 4000 соат тамошо карданд, имкони даромад гирифтанро доранд. Дар ҳавзаи пасу шӯравӣ айни замон маъмурияти YouTube барои 1000 тамошо аз 20 то 50 цент медодааст.